салом тамошобинон ва подписчикоини гиромӣ, мо якчанд барнома пеш ваъда дода будем ки оиди чоршанбе ва корои шидагӣ шумода маълумот метиҳем. Дар барномаи имрӯза маълумот метиҳем оиди чоршанбе ва муҳорибаи ояндаи вай ва дар бораи Муин Ғафуров. Рафтем. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани ришумӯи сар, зиёду кам кардани вазн, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. чоршанбе ва аллакай бисёриён мешиносанд. Барои одамое ки намешиносанд камтарак маълумот метиҳем. чоршанбе зодаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, яъне Помир шаҳри Хоруғ мебошад. Вай хичам дар яке аз видеоҳои худ гуфта буд ки ай Помирай. Я помирец. Запомни это навсегда. Помирец вот так большими буквами. Помирец. чоршанбе санаи 15 майи соли 1995 ба дунё омадагиай. Қаддаш 1 метр 80 сантиметр. Дар поп ММА хардкор ва дигар организатсияҳо дар вазни 77 килограмм баромад мекунад. Дар карьера 6 та бой дорад ки 4 таша ғолиб шудагиай, 2 ташда мағлуб. Не ки ба характери тезаш тонист тез ба мардум худша шинохта кунад. Без разницы, кому это нравится, кому нет. Меня это абсолютно не волнует. пеш аз соли нав бояд чоршанбеев хати персидски дагестанист ба майдон мебаромад. Не ки бо сабабе ки як китфи чоршанбе травма дорад муҳорибашон ташкил нашуд. Тамошобинони гиромӣ биёин дар иҷаи мавзӯъ камтар чиқиртар мерем. Персидски дагестанист аниқтараш Муҳаммад Ҳайбатӣ 12 августи соли 1995 дар Эрон ба дунё омадагиай, яъне ҳамсоли чоршанбеай. Вазнаш тақрибан 77 кило. Дар карьераш 4 та бой буромадагиай ва ҳар чорша ғолиб шудагиай. Дар видеое ки ҳозир шумо дидестен чоршанбеев хати персидски дагестанист разбор доранд. мо ҳама фаҳмидем ки персидски дагестанист дар инстаграми чоршанбе гапҳои безеб менависад ва баъди ин кор ҳардушон видеовизов мекунанд ва дар як ҷои муайян вомехӯранд. Если у тебя яйца есть, до конца дела. Зачем тебе яйцо? персидски дагестанист яъне Муҳаммад Ҳайбатӣ ба ҷои вохӯрӣ худаш тоқа меояд. Не ки чоршанбе 4 нафари дигара хатиш мебиёрад ва ҳама каса тарафи Ҳайбатӣ гап мезананд. Муҳаммад Ҳайбатӣ дар ин ҳолат чоршанберо ҳечи гуфта наметавонад, барое ки тоқай. баъди ин ҳолат Ҳайбатӣ дар вақти сиёмкаи барнома дар канали Тамаев дар рафти барнома чоршанбеда занг зада ба назди худ даъват мекунад. чоршанбера гапош бо хати Муҳаммад Ҳайбатӣ мегрезад ва Ҳайбатӣ чоршанбера мезанад. хулос ҳамихе сар мешавад гапҳои муҳориба байни чоршанбеев ва персидски дагестанист яъне Муҳаммад Ҳайбатӣ. санаи 2 феврали соли 2021 дар канали Hardcore Championship видеои конференсия буромад ки дар уҷа маслиҳати муҳорибаи чоршанбеев бо Никита Солоненко деста буданд. дар байни маслиҳати ин ду нафар Тимур Никулин медӯрояд ва чоршанбера қарш мекунад ки вақти маслиҳат Тимур Никулин даромада перебиватшон мекунад. ҳамин ҳолат чоршанбе хати Никулин гапош мегрезад. чоршанбе тоқат накарда Тимур Никулин набашата мезанад ва кашокашӣ вазбин мешаванд. чоршанбе баъди як рӯзи видеои пресс-конференсия баромадан қати Тамаев прамои эфир мебироянд. дар рафти эфир Тамаев чоршанбера мегӯяд барои ҳақорат кардани модари Никулин бахшиш пурсидани нестӣ. чоршанбе мегӯяд ман баъди пресс-конференсия ай Никулин бахшиш пурсидам, не ки хардкор ҳамун видеоро набрид. чоршанбе мегӯяд ай хардкор талаб кардагиай ки ваё ҳамун ҷои ҳақорати чоршанбера биранд ва дар видео наброранд, не ки хардкор дар ин гапи чоршанбе ҷавоб надодай ва видеоро бировардай. хулас баъди қадар аз бор чоршанбеев бо ҳамроҳии Никита Солонин рӯбарӯ гузаронданд ва муҳорибашон тақрибан 3 моҳ пас барпо мешавад. Муин Ғафуров бо тахаллуси тоҷик, зодаи шаҳри Душанбе, таваллудаш 17 майи соли 1996. Стили машқаш ММА, байвои самбо ва греблинг. Карьераша соли 2013 сар кардагиай. Соли 2017 дар Ташкент айбайвои самбо дар вазни 62 кило ҷои якума гирифта чемпиони ҷаҳон мешавад. ҳозир дар гурӯҳи Таҷфайтер қарор дорад ки устодаш Аҳтам Хокировай қаддаш 1 метр 70 сантиметрай ва вазнаш бошад 61 килограмм. дараҷаи аз худкунии мастер спорта. дар карьераш 18 бой дошта, 15 та ғолибият ва 3 та мағлубият дорад. охирон маротиба дар организатсияи Ҳабиб Нурмагомедов яъне EFC баромад карда буд ки муҳорибара ғолиб шуда буд. муҳорибаи Муин Ғафурова хеди Ҳабиб Нурмагомедов ва Дана Вай тамошо карданд. якчанд сол пеш мо хабареро фаҳмида будем ки Муин Ғафуров бояд ба организатсияи UFC рава. якчанд рӯз пеш Муин Ғафуров дар канали Вақт бо Нигматов дар канали Нигматов Мансур иштирок кард ки дар уҷа хеле гапҳои хуб заданд. аз суханҳои Муин маълум мешавад ки аллакай пешниҳоди ба UFC даъват кардани Муин ай тарафи Дана Вайт пешкаш шудагиай.
не ки ҳоле официально ҳуҷҷат имзо монда қабул шудагӣ нест. ба фикри шумо ҳамин чиз қабул мешава ё не? фикротонро дар комментария нависен. хусусан мо хирсан мешем агар Муин Ғафуров ба UFC қадам мона. Муин Ғафуров ба наздики ба Тайланд сафар мекунад. хела хуб мешава агар Муин ба ватан бо хабарҳои хуш баргарда. тамошобинони гиромӣ, эбад якчанд хабарҳои мо дар бораи муборизони тоҷик. хайр, то барномаҳои оянда ба канали мо обуна шавед, зангула ва лайкам фаромӯш накунед.